غریبیان میکنیم که خداوند همش برای کار بتابه بیاین اینجا ماشینای خوبی نمو داریم ماشینای ما را بگیره با یگان را پده سوار ما کنه. бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Мерседес сечка. Мана якчанд подписчикои канали Қармону хоҳиш карданд ки бо ранги сиёҳ хоҳиш карданд. мана сечка бо ранги сиёҳ хоҳиши бародарам гирифтем. мана ма ба навор гирифта истодам тарафҳои мошина. бо мо бошем. тарафи рости мошин дарк шуда дударҷон. дар салони мерседес хуб мана рулавои система хуб мана торпеда хуб мана коробка автоматик скаминко ҳама хушрӯ мана скаминкои ақиб состояние мошин бадле. хуб ку дударҷон солаш خب سال 94 حجتاش حجت یک هفتهش حجت میشه. ابیوم موتور ابیوم موتور یک گاز بنزین خب چند 30 تا گفته سیم با گاب میزنه 30000 باز معامله میشه. نمره تلفن 987 17 11 42. رحمت سلامت باش. زنگ میزنن معامله. اوپل خاجیبک ما طرفای ماشین ما بنور میگیرم. در یوتیوب پارت میباشید در بران سالونی شهر گیریم. اوپل خاجیبک من بچه‌های یوش بسیار خوش کردن که خاجیبک‌های نقد بندن. خیلی در شلای دو درجون سالون شدن سالونی موشین تبیک رولوش мана состояние доран полика чхолош дударҷон консолай хаҷибек 97 97 ҳуҷатош солаш 97 ҳуҷатош یک сола газ бензин моторш чансм 35000 бо арзон мешавад. хуб қизи харидорӣ кунам муомила мешавад боз. як номер телефон ҳамун номери телефон ҳамун номери телефон як райга такрор ка ҳамун номер 905 раҳмат саломат бош. занг мезанам гап нест. دیگه سخن بسیار بچه‌ها خواهش کردن که نکسی‌های نغز با نوار بگیریم. من هفته ماشینم نکسی دودرجون کم ترک پیشترک بسیم کم ترک پیشتر خواهش‌های شما و ما با انوبت میگیریم. بله من طرف‌های نکسی را من نغز با نوار میگیرم. رفی راستشان بنامور میگیرم.
Görün şabıcı tağa. توزی سالونی مرسی را ما بنابر میگیرم بعد من صحبت میشیم خب مالا نکسی خب مالا رولوی سیستما خب مالا تارپیده خب ماگنیتافون هم مچخولو بهترین چخولوی خشرو سالون состояние шишры у нас. Куда должен был вам сувачем квик солош Навадав. соли навада уҷатуш 6 моига дора. 6 моҳи дига уҷат дорад. Моториш Мотор 1.8. газ бензин Ham gaz ham benzin. чанс 15000 bu savdo mishadi. муомила мешавад 15000 боз муомила мешавад. номери телефон 900 900 05 40 05 40 занг мезананд муомила иншоалло хайрдорӣ мекунанд ина барои бачаҳои дар бачаҳои ғариб як ду бародар ду қила амода салом далери қила бо як ду тайга астай одина қила хай қило бисёранда чанд қилая уҷа салом амира бирасон салом саломат бош раҳмат беҳтарин суханҳо мерседес сечка мана бародар барои савроба бузург деҳаи қармошади ҳамаи тарафҳои мошина ақиби мошин тарафи рости сечкара мо бошем ютуб гао интернет и барои рекламаи интернет ана салони мерседес телевизор мана торпедаш скаминкош мана коробка автоматик хушрӯ ҳазир состояние мошин бисёр нағз хуб мерседес ком солай до 90 уҷатош ясула хуб объёми мотор 1.8 кондиционер телевизор ҳама лук ҳама 100%. ҳамаша ба навор гирифтем хуб уҷатош яксола ҳастане чанд сум 60000 бу савдо мешавад қази хайрдорӣ кунам муомила мешавад савдо мешавад саломат бош номери телефон 900 не 906 66 24 906 66 24 24 занг мезананд муомила кунанд иншоалло харидорӣ мекунем опел астраҷи хуб мана бисёр подписчикои канал хоҳиш карданд ки ҳамин опел астраҷиёро нағз ба навор бигирин ози баъд салона алоҳида майле ози ман аввал тарафҳои мошина хориҷ кунам мана опел астраҷи свети металлик бо беҳтарин рангаш опел астраҷи тарафҳои мошина нағз манёбат мегирам чор балон нам
старш шудагӣ ҳозир ман салом озир ака хоб мана салом телевизор хоб кудо дарҷон биё як кам таъссубат кинем ком солай хоб соли 98 ҳуҷатош 4 балон пачка. 4 балон пачка запаскашам нав О, запаскаш нав мотори хеле конкретно кайд. моторш чанд аст Моторш 1.6 простой. 1.6 простой газ бензин Бензин только газ нест. газари даги нест чанд сум Хеле рафта. чанд сум раҷаб 30,000 агар qizi хайрдорӣ кунам боз муомила мешавад Ҳам суми дакминча мезанам. суми дакминча мезанад номери телефон 118 118 38 38 28 20. 28 20 خب бисёр подписчикҳо дар комментариёшон нависонданд ки акай қарбонов старекс меовӣ ки ба навор бигирӣ папо чӣ ба ки не марҳамат мана старекс мо хоҳиши шуморо ҳеҷ вақт менамед қарбонов 1000 старекс бигӯи 1000 старекс меовад мана старекс тарафоша ҳамаша нафс анавор мегирам старекс мана балонос ҳамаша нафс яд битем дарок шудан ман салон шояд анавор мегирам ҳозир додарҷон ҳами ҷае хоб мана салони старекс рулавои система пробег торпеда чӣ чизо дорад салонда бо ягон чизи муҳим боша худат маърифиш ка салонда Чизи обычный магнитофон, ҳама чиз. мана 68 нафар одам. хоб ба ҳами одамои пешқат 8 нафар Ва. старекс мана ҷои Категория бит. 8 нафар ҷои нишаст хоб мана паталокош шумо нағз аҳамият бидед ман нағз ба навор мегирам хоб бози айхиди шофёр пурсон мешавед чӣ ҳозир кудо дарҷон ком сол аст старекс Сол 99. хоб соли 99. 99 ҳуҷатош Ҳуҷатош 5 моҳи дига то моҳи апрела. моторш Мотор простой дизель. растои дизела не хуб газа дидагӣ нестан Не, якам сарака мезиш афтист. запаскаам дора Дора запаска да ҷоше. запаска дошта дай запаскаам нав хуб чанд сум 17. Чӣ мешагиш? агар қызиқ муомила дигар намешавад Хам меша ягон майда агар хароб қызиқ конкретни хайдорӣ кунад як боша. Конкретни боша. номери телефон 085 185 74 74 59. раҳмат саломат бош занг мезанад зинда бош